جای نبیند به تو نگاهم. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. ҳар як рӯзи мо ғанимат аст, одам ғанимат аст ва ба қадри зинда будани якдигар бирасед шукри зинда будан. бо андӯҳ хабар медиҳем ки оҳангсози шинохта Диловари Зуҳуриён дар шаби тӯяш дучори садама шудааст. Диловари Зуҳуриён, оҳангсози шинохтаи эстрадаи тоҷик, шаби 18 октябр тахминан соати 23:00 дар роҳи Данғара Ваҳдат дучори садама шуда бо ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ ба ёрии таъҷилӣ ба бемористон интиқол гардид. бино ба иттилои дӯстиу Абдураҳмон, Диловар Зуҳуриён шаби 18 октябр тӯй дошт ва баъди тӯй аз Данғара ба Душанбе бармегашт, вале дар роҳ мошини онҳо ба як мошини боркаш бархӯрдааст. Диловар Зуҳуриён аз ҳамсари якумаш ҷудо шуда рӯзи 18 октябр бори дуюм издивоҷ кард, вале тӯяш бо чунин марг анҷом ёфт. бар асари садама яке аз дӯстони Диловар низ дар ҷои ҳодиса ҳалок шуд. худаш ҷароҳат бардошта ба беморхона интиқол гардид, вале дар ин ҷо ҳам вафот кард. Диловар Зуҳуриён аз оҳангсозони ҷавон вале шинохтаи тоҷик аст, ки барои овозхонҳои маъруфе чун Манижаи Давлат, Сурайё Қосим, Шабнами Сурайё, Фарзонаи Хуршед ва дигару дигар чандин ситораҳои эстрадаи тоҷик оҳанг менавишт. хабари марги Диловари Зуҳуриён тамоми мардуми Тоҷикистонро ба андӯҳ андохт. ба хонаводаи Диловари Зуҳуриён сабри ҷамил мехоҳем. ҷояш ҷаннат бошад. худованд раҳматаш кунад.